Салом, бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид аст, мустақиман манзури шумо. Дар студия Ҳабибаи Комил ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. Имрӯз таҳти раёсати сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун Қоҳир Расулзода маҷлиси умумии ғайринавбатии саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун баргузор гардид. Дар маҷлис аъзои Шӯрои нозирон, котиботи Шӯрои нозирон, роҳбарияти вазорату идораҳо, раисони комиссияҳои тафтишотӣ ва ба ҳисобгирӣ, саҳмдорон ва роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун иштирок намуданд. Тибқи рӯзнома, дар маҷлиси умумии ғайринавбатии саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун 2 масъала дар бораи ҷудо намудани маблағ аз фурӯши нерӯи барқи дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун истеҳсолшаванда барои барномаи тақсими манфиатҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун, дар бораи тартиби тақсими даромадҳо аз ҳисоби фурӯши нерӯи барқи дохилӣ ва содиротӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун истеҳсолшаванда баррасӣ карда шуд. Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун Қоҳир Расулзода иброз намуд, ки имрӯзҳо бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо суръати баланд идома дошта, дар 2 соли охир ба ин мақсад аз ҳисоби буҷети давлатӣ беш аз 9 миллиард сомонӣ харҷ гардидааст ва то имрӯз беш аз 50% корҳои сохтмони нерӯгоҳи Роғун ба анҷом расонида шудааст. Ҳукумати мамлакат бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳо ҷиҳати саривақт маблағгузорӣ намудани сохтмони ин иншооти стратегӣ мунтазам чораҷӯӣ менамояд. То имрӯз созишномаҳои маблағгузории иншооти нерӯгоҳ бо 6 созмони байналмилалӣ ба имзо расонида шуда, дар ин самт бо як қатор созмонҳои байналмилалии молиявӣ ва шарикони рушд ҳамкории судманд барои ҷалби маблағҳои имтиёзнок идома дорад. Дар идомаи маҷлис вобаста ба масъалаи якуми рӯзнома дар бораи ҷудо намудани маблағ аз фурӯши нерӯи барқӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун истеҳсолшаванда барои барномаи тақсими манфиатҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун, директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун Хайрулло Сафарзода ва вобаста ба масъалаи дуюм директори гурӯҳи татбиқи лоиҳаҳои сохтмони иншооти энергетикӣ Пулод Муҳиддиниён суханронӣ намуданд. Вобаста ба масъалаҳои баррасишуда дар маҷлиси умумии ғайринавбатии саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқи обии Роғун қарорҳои дахлдор қабул гардид. Дар вазорати молия маросими ба имзорасонии созишномаи қарзӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд барои лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Данғара-Гулистон баргузор гардид. Созишномаи мазкурро вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Қаҳҳорзода Файзиддин Саттор ва директори минтақавии Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар Осиёи Марказӣ Ҳусейн Озхан ба имзо расониданд. Маблағи қарзии мазкур 38 миллион евроро ташкил намуда, бо шартҳои имтиёзнок пешниҳод гардидааст. Арзиши умумии лоиҳа 150 миллион доллари амрикоиро ташкил дода, аз ҳисоби маблағҳои гранти Бонки Осиёии рушд, қарзи Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ва саҳми ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Ҳадафи лоиҳаи мазкур ин сохтмон ва аз навсозии 49 километр роҳи автомобилгарди Данғара-Гулистон ва васеънамоии он ба 4 хат бо дарбаргирии роҳи сабз, сохтмони 48,8 километр роҳи велосипедронӣ, сохтмони 2 ҷойи барқдиҳии автомобилҳои электронӣ ва ҷудо намудани маблағҳои грантӣ барои соҳибкорзони минтақаи зерҳадафи лоиҳа мебошад. Ҳамасола дар Тоҷикистон 11 март ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик ҷашн гирифта мешавад. Имрӯз бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар Театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ҷамъомади идона баргузор гардид. Дар ин маросим намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони воситаҳои ахбори оммаи кишвар ва дигар масъулони давлатӣ иштирок варзиданд. Ба рӯзноманигорон, ки инъикосгари таҳаввулоти азими иқтисодию иҷтимоӣ, таҳкими сулҳу ваҳдат, ҳифзи манофеи миллӣ мебошанд, ҷоиза, мукофот ва сипосномаву ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. Чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар Театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ аҳли қалам ва намояндагони васоити ахбори оммаи кишварро ба ҳам овард. Қабл аз оғози чорабинии тантанавӣ дар даромадгоҳи театр меҳмонон аз намоиши адабиёти тозанашр, рӯзномаву маҷалла ва дигар матбуоти ватанӣ, ки аксарият дар замони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзи ҳастӣ намуданд, дидан карданд. Бояд гуфт, ки давлати соҳибистиқлоли мо барои пайдо шудани воситаҳои ахбори оммаи чопӣ шароити мусоид фароҳам овардааст. Ин намоиш рушди соҳаи китобдорӣ ва воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳуриро ва дар умум матбуоти миллиро нишон медод. Имрӯз дар фазои иттилоотии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳам матбуоти рақамӣ, ҳам матбуоти чопӣ хуб ба роҳ монда шудааст, 239 маҷалла, 186 рӯзнома, рӯзномаҳои матбуоти даврӣ ба нашр мерасанд ва аз ин фисади зиёдаш матбуоти мустақил мебошад, ки дар ҳифзу ҳимояти манфиатҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангӣ иштирок доранд. Ва итминони комил дорем, ки чун пешин ва чун гузашта ҳамеша матбуоти даврӣ, расонаҳои иттилоотӣ, шабакаҳои иттилоотӣ барои пешрафти ҷомеа ва ҳифзу ҳимояти арзишҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангии Тоҷикистони маҳбуб нақши созгор хоҳанд гузошт. Рӯзи матбуоти тоҷик аз қабили падидаҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат буда, он бо ибтикори Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1994 инҷониб дар саросари мамлакат ба таври расмӣ ҷашн гирифта мешавад. То замони истиқлолият ҳамагӣ беш аз 100 нашрия дошта бошем, имрӯз ҳудудан ин нашрияҳо ба 600 мерасанд ва фаъол будани онҳо дар фазои иттилоотӣ дар як шароите, ки имрӯз ҷаҳон мезияд, матбуоти мо, фикр мекунад, журналистони мо аз мавқеи патриотизм, ватандӯстӣ амал менамоянд. Зеро имрӯза ҳадаф, сиёсате, ки аз ҷониби асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пеш гирифта шудааст, ин ваҳдатсозӣ аст. Ба гумони банда, матбуотчиёни мо, аҳли қалам, умуман ҳар он нафаре, ки дар васоити ахбори омма кор мекунад, дар таблиғи ин сиёсат фаъол мебошад ва маҳз ваҳдату ҳамгироӣ, таблиғу ташвиқи он метавонад, ки пойдории миллати маро барои садсолаҳои дигар таъмин намояд. Сипас дар толори бошукӯҳи Театри опера ва балет бахшида ба 113-солагии рӯзи матбуоти тоҷик чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. Ҳамоиши идонаро филми кӯтоҳи ҳуҷҷатӣ оғоз бахшид, ки рушди матбуоти тоҷикро дар давраҳои гуногун, махсусан дар замони соҳибистиқлолӣ, бозгӯӣ мекард. Дар ҳамоиш ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдулло Раҳмонзода иштирок ва суханронӣ намуда, аҳли толор ва дар симои онҳо тамоми кормандони васоити ахбори оммаи кишварро ба муносибати рӯзи матбуоти тоҷик табрику таҳният гуфт. Зикр шуд, ки матбуоти тоҷик ва дигар воситаҳои ахбори омма инъикосгари таҳаввулоти азими иқтисодиву иҷтимоӣ, таҳкими сулҳу ваҳдат, ҳифзи манофеи миллӣ буда, барои сари вақт ба аҳолӣ расонидани ахбори зарурӣ оид ба самтҳои гуногуни хоҷагии халқ ва ҳалли мушкилоти мавҷуда нақши барҷаста ва муассир доранд. Зеро инкишофи шуури ҷамъиятиро бе иштироки фаъолонаи онҳо тасаввур кардан ғайриимкон аст. Дар қисмати қадрдониҳо нахуст собиқадорони соҳаи матбуот бо сипоснома ва мукофотпулиҳо сарфароз гардонида шуданд. Бояд гуфт, ки рӯзи матбуоти тоҷик ба чопи нахустин рӯзномаи тоҷикӣ «Бухорои шариф», ки шумораи аввалинаш 11 марти соли 1912 интишор ёфта дастраси хонандагон гардида буд, иртибот дорад. Ҳамасола ин санад чун иди касбии кормандони васоити ахбори омма, матбуот ва табъу нашр таҷлил карда мешавад. Дар идомаи ҷамъомади тантанавӣ ба як зумра рӯзноманигорон мукофотҳои соҳавӣ ба монанди Аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, Аълочии матбуоти Тоҷикистон, сипосномаву ифтихорномаҳои Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. Хотиррасон мешавем, ки соли 2012 бахшида ба садсолагии матбуоти тоҷик дар толори ҳамин театр Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки имрӯз беш аз пеш маълум мегардад, ки нақши васоити ахбори омма дар ҳаёти ҷомеаи муосир чӣ гуна бузург аст. Дар ҳақиқат, матбуот ва воситаҳои ахбори омма ба ташаккули афкори ҷомеа таъсири муқтадир ва муассир мерасонанд. Ҳамзамон дар ин маросим ҷоизаи Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Абуқосим Лоҳутӣ дар бахши матбуот, телевизион ва илм ба чанде аз кормандони воситаҳои ахбори оммаи мамлакат тақдим карда шуд. Имсол ҷоизаи Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Воҳид Асрорӣ ба донишҷӯёни риштаҳои рӯзноманигории муассисаҳои олии таълимӣ супорида шуд. Ҳамчунин ташкилкунандагон дар вазъияти тантанавӣ воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳуриро бо сипосномаҳои Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардониданд. Воқеан матбуоти тоҷик дар баробари ҳамқадами замона будан шебу фарози зиёдро убур намудааст. Таъсису ташаккули он осон сурат нагирифта, дар ҳар давра нисбат ба ташаккули он омилҳои зиёде вуҷуд доштааст. Яке аз онҳо ин пеш аз ҳама барои ҳифзи манфиатҳои миллӣ истифода кардан аз матбуот буд. Зиёиёну равшанфикрони гуногун ормонҳои худро аз ин минбар баён дошта, аз мавҷудияту ҳастии миллат садо баланд мекарданд. Матбуот ба ин васила маҳбубият пайдо карда, дидгоҳе ба ҳисоб мерафт, ки ҳақиқатҳои зиёдеро равшану возеҳ менамуд. Дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик аҳли санъату ҳунари мамлакат бо суруду таронаҳои дилнишин баромад намуда, табъи ҳозиринро болида гардониданд. Васоити ахбори омма яке аз василаҳои асосии таъсиррасон ба афкори умум буда, нақши он дар раванди ҷомеасозӣ ва ташаккули симои мусбат хеле муассир ва дар муносибатҳои байналмилалӣ муҳим мебошад. Аҳли эҷоди вилояти Хатлон дар масири фаъолияти бисёрсолаи худ ин рисолатро бо масъулияти баланд ва сарбаландона иҷро менамоянд. Аз тантанаҳои таҷлили рӯзи матбуот дар вилоят ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. Бахшида ба 113-солагии рӯзи матбуоти тоҷик дар қасри фарҳанг ва иттилооти маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ҳамоиши идона доир гардид. Дар ин рӯз роҳбарони рӯзномаю маҷаллаҳои маҳаллӣ маҳсули дасти кормандони хешро ба намоиш гузоштанд. Зимни боздид аз намунаи шумораи нашрияҳои 25 шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилоят, муовини раиси вилояти Хатлон Анзурат Абдусаломзода ба сатҳу сифати матолиби журналистон баҳои баланд доданд. Воқеан нақши воситаҳои ахбори омма, аз он ҷумла матбуоти даврӣ, дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлоламон, махсусан дар ташаккули афкори созанда, дар инъикоси дастовардҳои замони истиқлол, дар бозтоб додани мушкилоту муаммоҳо ва нишон додани роҳҳои ҳалли ин мушкилот бисёр барозанда мебошад. Имрӯз дар ҳудуди вилояти Хатлон зиёда аз 60 воситаҳои ахбори омма фаъолият мекунанд, ки қисмати зиёди онҳоро матбуоти даврӣ, нашрияҳои даврӣ ва маҷаллаҳо фаро мегиранд. Ва нақши ана ҳамин матбуоти даврӣ дар пӯшиш додани фазои иттилоотии вилоятамон, дар бозтоб додани рӯйдодҳои муҳими шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бисёр бориз мебошад. Мо медонем, ки матбуот тамоми соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангии кишварро инъикос мекунад. Мо рӯзноманигорони оянда кӯшиш мекунем, ки дастовардҳои ватани азизамонро, дастовардҳои соҳаи истиқлолро дар матбуот инъикос намоем. Дар идомаи чорабинӣ муовини раиси вилояти Хатлон аҳли эҷодро ба рӯзи таъсисёбии аввалин рӯзномаи сирф тоҷикӣ Бухораи Шариф шодбош гуфта, иброз доштанд, ки матбуоти тоҷик таърихи беш аз 100 сола дошта, дар ин давра шебу фарози зиёдеро паси сар намудааст. Мо медонем, ки журналистони касбӣ, донишманду ватандӯсти зиёди вилоят новобаста ба баъзе мушкилоти иҷтимоӣ дар сафи пеши муборизаҳои иттилоотию идеологӣ қарор гирифта, бо қувваи бадхоҳу ҷангҷӯ ҳамеша муқовимати идеологӣ мебаранд. Ҳамзамон зикр гардид, ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба ҳар як корманди васоити ахбори омма, ки бо ҳисси баланди масъулияти касбӣ фаъолият карда, дар инъикоси дастовардҳои аҳли заҳмати вилоят, бозтоби рушди иқтисодию иҷтимоӣ, ҳифзи арзишҳои миллию давлатдорӣ, дастгирии сиёсати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм гузошта, бо масъалагузории журналистии худ боиси ислоҳ шудани камбудиҳо, беҳтар гардидани сифати хизматрасониҳо, бартараф шудани монеаҳо барои рушд, татбиқи самарабахши барномаҳои давлатӣ гардидаанд, изҳори сипосу миннатдорӣ менамояд. Дар идомаи чорабинӣ ба ғолибони озмуни эҷодӣ барои дарёфти ҷоизаи раиси вилояти Хатлон «Нерӯи сухан 2025», ки аз рӯи номинатсияҳои гуногун эълон гардида буд, ҳамаи ғолибон бо диплом ва маблағҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд. Инчунин дар ин рӯз як қатор фаъолону собиқадорони соҳа барои фаъолияти пурсамари хеш дар давоми соли сипарӣ гардида бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон сарфароз гардонида шуданд. Бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик дар бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ҳамоиши идона доир гардид. Раиси шаҳри Кӯлоб кулли кормандони матбуоти минтақаи Кӯлобро бо 113-солагии матбуоти тоҷик табрик гуфт. Қайд гардид, ки дар даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон матбуот рушд кард ва дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо, донишгоҳу донишкадаҳо ва вазорату идораҳо даҳҳо рӯзномаҳои нав ташкил гардиданд, ки фарогири масоили гуногун буда, пайваста табъу нашр мешаванд. Фақат дар шаҳри Кӯлоб ду рӯзнома рӯзномаи шаҳрӣ, 3 рӯзнома дар донишгоҳу коллеҷҳо, 1 телевизион ва 1 радио фаъолият мекунанд. Шоир ва рӯзноманигори варзида Ҳақназар Ғоиб нақши васоити ахбори оммаро дар пешрафти ҷомеа муассир унвон кард. Илова намуд, ки расонаҳои хабарии кишвар дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат тавонистанд рисолати худро иҷро намоянд ва сиёсати давлату ҳукуматро пеш баранд. Ноиби ректори Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ Шарофат Худойдодова кулли кормандони васоити ахбори оммаро табрик гуфта иброз дошт, ки тӯли 17 сол дар Донишгоҳи давлатии Кӯлоб шӯъбаи журналистика фаъолият дорад ва дар ин давра тавонист беҳтарин рӯзноманигорони касбиро тарбия намояд. Дар идомаи ҳамоиш озмуни шаҳрии беҳтарин муаррификунандаи дастовардҳои шаҳри Кӯлоб дар соли 2024 ҷамъбаст гардид ва ба ғолибони озмун дар 4 номинатсия диплом ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. Дар ҳамин рӯз дар Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик чорабинии илмии назариявӣ баргузор гардид. Ректори донишгоҳ ҳозиронро бо ин рӯз табрик гуфта аз таърихи матбуоти тоҷик ёдрас шуд. Илова намуд, ки дар заминаи шӯъбаи журналистика кафедра ташкил карда шуд, ки ҳоло дар он 5 номзади илм, дотсентон ва беҳтарин журналистон шомил мебошанд. Соли 2025 барои беҳтар намудани шароити шӯъбаи мазкур як синфхонаи нав муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосири таълимии соҳавӣ ба истифода дода мешавад. Дар ҳолати тантанавӣ ба як қатор хабарнигорони расонаҳои ҷумҳуриявию вилоятӣ ва шаҳрӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик ба ҳамкории судманд бо донишгоҳ сипоснома супорида шуд. Ба омӯзгорони шӯъбаи журналистика ва донишҷӯёни фаъоли он низ сипоснома ва чанд нафар омӯзгорон ба аъзогии Иттифоқи журналистони Тоҷикистон қабул карда шуданд. Рушди матбуот ва воситаҳои дигари ахбори омма дар замони истиқлоли давлатӣ. Зери ин унвон дар шаҳри Бохтар конференсияи илмӣ амалии вилоятӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва иштироки роҳбарияти Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, бахши хатлонии Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, сармуҳаррирони рӯзномаву маҷаллаҳои вилоятӣ, нашрияҳои мақомоти иҷроияи шаҳру ноҳияҳо, хабарнигорони телевизиону радио, собиқадорони матбуот баргузор гашт. Нахуст раиси бахши хатлонии Иттифоқи журналистони Тоҷикистон вобаста ба матбуот ва нақши он дар ҷомеаи муосир баромад намуда зикр дошт, ки дар ҷомеаи соҳибистиқлоли мо Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳи хоси роҳбарияти ҳукумати кишвар рушди матбуот ва дигар воситаҳои ахбори омма таъмин мегардад. Бо мақсади таъмин намудани ҳавасмандии моддиву иҷтимоии рӯзноманигорон сол то сол шароити корӣ барои аҳли матбуот фароҳам оварда мешавад. Илова ба ин, ташкил ва гузаронидани озмунҳо вобаста ба мавзӯъҳои мухталиф, дарёфти беҳтаринҳо ва қадршиносии онҳо тадбирҳои зарурӣ рӯи кор гирифта мешавад. Иштирокдорони конференсия фикру ақидаҳои худро вобаста ба мавзӯъҳои истиқлолият ва матбуот, инъикоси дастовардҳои истиқлол дар нашрияҳои вилоятӣ, саҳми занону бонувон дар рушди матбуот, бозтоби истиқлол дар матбуоти даврӣ суханронӣ намуда нақши матбуотро дар рушди миллату давлат муносиб арзёбӣ доштанд. Дар идомаи кори конференсия раиси Иттифоқи журналистони Тоҷикистон вобаста ба рушди матбуот дар замони соҳибистиқлолӣ ва дастовардҳои аҳли матбуоти кишвар баёни назар намуд. Гуфта шуд, ки дар ҳама давру замон мақом ва нақши рӯзноманигорон ҷойгоҳи хосаеро дар байни ҷомеа, алалхусус наврасону ҷавонон вобаста ба интишор намудани хабар ва маводи таҳлилие, ки боиси баланд гардидани маърифатнокиву маълумотнокии онҳо мегардид, соҳиб буд. Маҳз истиқлоли давлатӣ имконият фароҳам овард, ки ҳам матбуот ва ҳам воситаҳои дигари ахбор такомул ёбанд, рушд кунанд ва ташаккул ёбанд. Ин аст, ки имрӯз ҳам дар сатҳи вилоят, ҳам дар сатҳи ҷумҳурӣ мо имкони хондани рӯзномаву маҷаллаҳои зиёдеро дорем, имкони шунидани барномаҳои радиоӣ ва тамошои шабакаҳои телевизиониро дорем, ки вобаста ба мавзӯъ имрӯз барои мухотабони худ мавод пешниҳод мекунанд. Ва ин нишони он аст, ки дар баробари он ки шабакаҳои телевизиониву радиоӣ барои инъикоси дастовардҳои замони истиқлол манбаи асосии иттилоотӣ мебошанд, ҳамчунин онҳо барои мардум вобаста ба кайфияташон, вобаста ба интихобашон метавонанд аз нигоҳи мавзӯъ низ мавод пешниҳод намоянд. Дар қисмати дигари кори конференсия чанде аз рӯзноманигорони ҷавон бо шаҳодатномаи узвияти Иттифоқи журналистони Тоҷикистон таъмин шуданд ва чанде аз собиқадорони матбуот бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадршиносӣ шуданд. Дар маркази маъмурии вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд низ рӯзи матбуоти тоҷикро бо шаҳомат қайд карданд. Ба ин муносибат дар шаҳр силсилаи чорабиниҳои тантанавӣ доир гардида, як қатор кормандони соҳа бо мукофотҳо қадрдонӣ шуданд. Ҳамасола санаи 11 март ҳамчун рӯзи касбии кормандони васоити ахбори омма таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд чорабинӣ бо иштироки доираи васеи намояндагони васоити чопиву электронӣ баргузор гашт. Муовини раиси вилоят қайд намуд, ки шурӯъ аз соли 1994 ин ҷониб дар саросари кишвар рӯзи матбуоти тоҷик расман ҷашн гирифта мешавад. Бухорои Шариф чун нахуст рӯзномаи миллӣ барои ба миён омадану фаъолият намудани нашрияҳои минбаъдаи тоҷикӣ, Шӯълаи инқилоб, Овози тоҷик, инчунин дигар рӯзномаву маҷаллаҳо ҳамчун заминаи боэътимод аз нигоҳи касбият ба ҳайси роҳнамо ва мактаби эҷодӣ зоҳир гардид. Боиси хушнудист, ки аҳли қалам, хоса рӯзноманигорони мо, дар даврони истиқлолияти кишварамон ба анъанаҳои суханофарии созандаи саромадони матбуоти тоҷик пайравӣ намуда, дар роҳи иҷрои вазифаҳои касбии хеш баҳри ватандориву ободии мамлакат орзуву ормонҳои онҳоро амалӣ мегардонанд. Як қатор рӯзноманигорон бо сипосномаҳо, як зумраи дигар бо аълочии матбуот ва фарҳанг, ҷоизаи вилоятии Иттифоқи журналистон ба номи Ҳоҷи Содиқ ва дигар ҷоизаву мукофотҳои давлатӣ сарфароз гаштанд. Бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик намояндагони кумиҷроии Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд барои рӯзноманигорон ҷамъомади тантанавӣ доир намуданд. Тавре қайд гашт, нақши васоити ахбори омма дар тарғиб ва муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, баланд бардоштани маърифатнокӣ ва худшиносии ҷомеаи муосир, таҳкими пояҳои давлатдорӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, таъмини оромию осоиштагӣ ва пешравию шукуфоии мамлакат калон аст. Бо назардошти саҳми назаррас дар тарғибу ташвиқи сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат, инъикоси воқеии ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоиву фарҳангии кишвар ба журналистон тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. Бо ҳамин мазмун чорабинӣ дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд низ барпо гардид. Аз нақши боризи журналистони тоҷик дар муттаҳид намудани тамоми қувваҳои солими ҷомеа, инъикоси пешрафту дастовардҳои Тоҷикистони соҳибистиқлол, расидан ба ваҳдати миллӣ гуфта шуд. Чӣ хеле ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз баромадҳои худ таъкид намуданд, таҷрибаи Тоҷикистони соҳибистиқлол нишон медиҳад, ки рӯзномаву маҷаллаҳо ва телевизиону радио ҳамчун яке аз воситаҳои асосии таъсиррасонӣ ба афкори ҷомеа метавонанд ба ҳалли мушкилоти мавҷуда фаъолона мусоидат намоянд. Зеро ҷомеа ба ахбор доир ба фаъолияти мақомоти давлатӣ ва умуман ҳамаи шохаҳои ҳокимият ниёз дорад, ки ин яке аз аслҳои бунёдии ҷомеаи озоди демократия аст. Матбуоти тоҷик ба хотири ба вуҷуд овардани асосҳои ҷомеаи демократӣ, инкишоф додани иқтисодиёти мамлакат ва баланд бардоштани эътибори байналмилалии давлати соҳибистиқлол фаъолияти муассир нишон дод. Дар охир журналистон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадр карда шуданд. Ба муносибати рӯзи матбуоти тоҷик дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор низ ҳамоиши идона баргузор гардид. Зимни ин тадбир роҳбарияти шаҳр саҳми рӯзноманигоронро дар ошкор ва бартараф кардани мушкилоти дар ҳаёти мардум ҷой дошта нек арзёбӣ намуданд. Дар шаҳри Ҳисор низ рӯзи матбуоти тоҷик бо иштироки адибон ва намояндагони васоити ахбори омма ҷашн гирифта шуд. Тавре гуфта шуд, фаъолияти босамари матбуот, заҳматҳои қаламкашон, инъикоси воқеъбинонаи онҳо сабаби болоравии огоҳию худшиносӣ, маърифату ҷаҳонбинии мардум, ошкору ислоҳи камбудиҳои ҷомеа ва рушди давлатдорию пешравии давлатҳо мегардад. Рӯзи матбуоти тоҷик яке аз падидаҳои даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба ҳисоб рафта, сомонаҳои иттилоотӣ, рӯзномаву маҷаллаҳо ва телевизиону радио ҳамчун яке аз воситаҳои асосии таблиғотӣ дар муаррифии давлат ва миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ нақши муҳим мегузоранд. Дар фарҷом аз ҷониби роҳбарияти шаҳр ба як зумра рӯзноманигорони васоити ахбори омма сипоснома ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим гардид. Имрӯз ҳамчунин дар кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик таҳти унвони нақши матбуоти даврӣ дар даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. Тафсилот дар ин бора. Ба муносибати солгарди навбатии рӯзи матбуоти тоҷикӣ ба нашри аввалин рӯзномаи тоҷикӣ Бухорои Шариф рост меояд, бо ташаббуси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ таҳти унвони нақши матбуоти даврӣ дар даврони соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Иброз гардид, ки матбуот ва васоити ахбори омма дар замони муосир ҳамчун самти муҳими сиёсӣ ва маънавии ҷомеа дар таҳкими рисолати миллии давлатдорӣ нақши бориз доранд. Ба андешаи мутахассисон, матбуоти тоҷик аз оғози фаъолияташ то ба имрӯз барои пешравии ҷомеа, фаъолияти хуби мақомоту муассисаҳо ва таҳким бахшидани давлатдорию пешравии кишварамон нақши босазо бозидааст. Дар ин росто нақши радиову телевизион, рӯзномаву маҷаллаҳо, ки дар саҳифаҳояшон воқеоту рӯйдодҳо, мавзӯъҳои мубрами ҳаёти ҷомеа ва ҷаҳонро дар қолаби жанрҳои хабару гузориш, мақолаю мусоҳиба, очерку лавҳа ва ғайра инъикос месозанд, хеле назаррас аст. Тавре зикр шуд, матбуотро метавон як пораи таърихи миллат номид. Аз ин маънӣ рӯзномаҳои чун Бухорои Шариф, Овози Тоҷик, Шӯълаи инқилоб дар саргаҳи омӯзиши таърихшиносон қарор гирифтаву дар шинохти саҳифаҳои норавшани таърихи халқамон нақши муҳим гузоштаанд. Дар фарҷом бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик чанд нафар бо нишони аълочии матбуоти Тоҷикистон ва қисми дигар бо сипосномаву ифтихорнома аз ҷониби масъулин қадрдонӣ гардиданд. Воқеан ҳам воситаҳои ахбори омма ҷиҳати инъикоси рӯйдодҳои муҳими сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва варзишӣ нақши бориз дошта, бо баъди иттилоотонии аҳолӣ бо хабару рӯйдодҳои ҳаррӯза кормандони расонаҳо пайваста талош ба харҷ медиҳанд. Дар умум матбуоти тоҷик давоми бештар аз як аср рисолати худро муваффақона иҷро мекунад. Хабарнигорони мо дар ҳамин бора аз вилояти Суғд гузориш омода карданд. Таваҷҷӯҳ кунед. Саҳми кормандони васоити ахбори омма дар инъикоси серивақтии воқеаву рӯйдодҳои ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоиву фарҳангии кишвар басо назаррас мебошад. Ҳамасола санаи 11 март дар қаламрави кишвар ҳамчун рӯзи матбуоти тоҷик ҷашн гирифта мешавад, ки аз нашри нахустин шумораи рӯзномаи Бухорои Шариф сарчашма мегирад. Аҳли қалами рӯзномаи Ҳақиқати Суғд дар саривақт расонидани воқеаҳои муҳими чӣ дохил ва чӣ хориҷи кишвар, тарғиби сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дастовардҳои даврони истиқлолият, таблиғи ғояҳои ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ, ба афкори ҷомеа ҷой додани ғояҳои баланди ҳисси миллӣ, худшиносиву худогоҳӣ, ифтихор аз давлату давлатдорӣ назаррас аст. Фазои кунунии ҷомеаи муосир нишон медиҳад, ки иттилоот моли ниёзи аввали мардум ба ҳисоб меравад ва нашрияҳо, рӯзноманигорон нафароне ҳастанд, ки на фақат барои худ, барои ҷомеа зиндагӣ мекунанд. Ҳар хабару рӯйдоду маълумотҳоро саривақт барои ба мардум расонидан, барои ҳисси ифтихору масъулияти ватандӯстиву ватандории мардумро бедор кардан маводҳое рӯи чоп меоранд, ки он бояд аҳамияти худро, самараи худро барои фардо дода бошад. Рӯзномаи Ҳақиқати Суғд ҳафтаи 3 маротиба аз чоп мебарояд. Ҳайати кормандон дар 4 шӯъба сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва мактубҳо фаъолият бурда, як қатор рӯзноманигорон бо ҷоизаву мукофотҳои давлатӣ сарфароз гаштаанд. Аз ҷумла 15 нафар аълочии матбуот ва фарҳанг, 12 нафар узви Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, 4 нафар дорандаи ҷоизаи вилоятии Иттифоқи журналистон ба номи Ҳоҷи Содиқ, 3 нафар дорандаи мукофоти давлатӣ мебошанд. Оид ба мазмуну муҳтаво ва ороишу намуди зоҳирӣ соли 2023 рӯзнома сазовори ҷоизаи ҷумҳуриявии Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ба номи Асадулло Саъдуллоев гаштааст. Саҳми намояндагони васоити чопиву электронӣ, хусусан дар даврони соҳибистиқлолии кишвар, ҳамчун як рукни асосӣ, воситаи таблиғотӣ ташвиқотӣ, мунъакисгари тарзи ҳаёти солим байни давлату қишри ҷомеа шинохтаву эътироф шудааст. Бо гузашти ҳар рӯз тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори ҷашнҳои миллию давлатӣ дар пеш истода вусъати бештар касб мекунад. Дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагию ободонӣ бо маром идома доранд. Тибқи нақша дар ин ҷамоат 14 иншооти таъиноти гуногун ва дар шаҳри деҳот 395 иншоот бунёд ва ба истифода супорида хоҳад шуд. Бунёди иншооти таъиноти гуногун пеш аз ҳама дар самти беҳтар намудани нишондиҳандаҳои иқтисодии иҷтимоии маҳал ва таъмини сокинон бо ҷойи корӣ мусоидат менамояд. Бо ин мақсад дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара бунёди 14 иншооти таъиноташ гуногун, аз ҷумла марказҳои хизматрасонӣ, коргоҳҳои пойафзолдӯзӣ ва қаннодӣ, ошхона, маркази дандонпизишкӣ, бинои хадамоти давлатии оташнишонӣ, тӯйхонаву кӯдакистон, гармхона ва ғайраҳо идома дорад. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти бунёдшаванда даҳҳо нафар сокинони деҳоти Чоркӯҳ бо ҷойи корӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. Дар деҳоти Чоркӯҳ ҳамчунин бо саҳми соҳибкорони ватандӯст майдони парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гашта истодааст. Майдони парчам дар масоҳати 101 замин чун нишони эҳтирому арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ, рамзи худшиносиву ватандӯстӣ ва ифтихор аз ватани маҳбуб бунёд карда мешавад. Дар ҳамин ҷо бунёди бинои хадамоти давлатии оташнишонӣ идома дорад, ки ин иншоот аз ду ошёна иборат буда, дар он утоқҳои корӣ ва мошинсарой сохта мешавад. Дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара инчунин бинои наву замонавии муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои 200 нафар кӯдакон сохта шуда истодааст, ки он аз се ошёна иборат буда, аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Мизроб Ҳоҷиев бунёд мешавад. Дар баробари ин дар шафати кӯдакистон корҳои сохтмонии толори варзишии болопӯшида ҷараён дорад. Масъулон азм доранд, ки сохтмони иншооти мазкурро саривақт ва бо сифати баланд ба анҷом расонанд. Маврид ба ёдоварист, ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру деҳоти Исфара 395 иншоот бунёд ва ба истифода дода мешавад. Бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз имрӯз то 14 март боздиди сокинону фаъолони пойтахт, кормандони касбу кори гуногун ва ҷавонону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҳудуди шаҳри Душанбе аз толори ташаббусҳои ҷаҳонии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи об ва ҳифзи пиряхҳои осорхонаи миллии Тоҷикистон роҳандозӣ гардид. Ҷузъиёти бештар дар шарҳи ҳамкоронамон. Дар рӯзи нахустини чорабинии роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кормандони соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва фарҳанги пойтахт иштирок ва суханронӣ намуданд. Гуфта шуд, ки мақсади асосии боздиди гурӯҳӣ аз толори ташаббусҳои ҷаҳонии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи об ва ҳифзи пиряхҳо ва ҷонибдории иқдомҳои байналмилалии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба обу иқлим ва тарғибу ташвиқи ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон вобаста ба эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва дар ин замина рушди сайёҳии дохилӣ ба ҳисоб меравад. Таи 4 рӯз, яъне рӯзҳои 11 ва 14 марти соли равон боздиди гурӯҳӣ аз толори ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оиди ҳифзи пиряхҳо мебошад ва ин боздид, чуноне гуфтем, таи 4 рӯз бо тамоми донишҷӯёни муассисаҳо, инчунин бо роҳбарияти сохторҳои дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва кормандони соҳаи тандурустию маориф доир мегардад. Мақсад аз гузаронидани боздиди гурӯҳӣ аз он аст, ки ташаббусҳои ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳифзи пиряхҳо ва инчунин дар ин замина эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март ҳамчун рӯзи ҳифзи байналмилалии пиряхҳо ва дар ин замина бошад рушд додани соҳаи сайёҳии дохилӣ мебошад. Дар доираи боздид аз ҷониби роҳбаладон доир ба ташаббусҳои Тоҷикистон дар соҳаи обу пиряхҳо маълумоти муфассал пешниҳод карда шуд. Ба иштирокдорон маълумот дода шуд, ки дар қисмати рост ва чапи девори толор бузургтарин пиряхи ҷаҳон Ванҷиях инъикос ёфтааст, ки дар нишебии шарқии қаторкӯҳи Академияи улум дар Помир ҷой гирифтааст. Ин пирях аз пайвастани қаторкӯҳи Академияи илмҳо бо силсилаи Язгулом дар мавзеи Қуллаи инқилоб ташкил шудааст. Пиряхи Ванҷиях на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми ҷаҳон калонтарин пиряхи даракӯҳӣ ба шумор рафта, дар китоби рекордҳои замин дохил шудааст. Бо шарофати сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати бонуфузи тарғибкунандаи ташаббусҳои глобалӣ дар соҳаи обу иқлим эътироф гаштааст. Ба ин хотир дар осорхонаи миллӣ 5 ташаббуси пешвои миллат ба намоиш гузошта шудааст. Толоре ки мо қарор дорем бахшида шудааст ба соли 2025, соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо. Бо тамошои толори ташаббусҳои ҷаҳонии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи об ва ҳифзи пиряхҳо, ҳар як тамошобин аз манбаъҳои обӣ ва пиряхҳо огоҳии комил пайдо мекунад. Дар боғи ботаникии Помир зимни ба роҳ мондани ҳамкорӣ миёни олимону мутахассисони Институти биологии Помир ва Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гармхонаи замонавӣ ташкил карда шудааст. Дар иншооти мазкур барои мавсими нави гулшинонӣ зиёда аз 50 000 кӯчати гул парвариш карда мешавад. Хосият Худоёрбекзода дар ҳамин хусус шарҳи бештар дорад. Гармхонаи замонавӣ дар мавзеи боғи ботаникии Помир ташкил гардидааст, ки дар он айни замон зиёда аз 50 000 кӯчати гул шинонда шудааст. Муҳдавлат Чоршанбеева, ходими калони илм, изҳор дошт, ки гармхона дар ҳамкории олимону мутахассисони Институти биологии Помир ва Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташкил дода шуда, аллакай аз ҷониби даҳҳо идораву корхонаҳои ҳудуди шаҳри Хоруғ барои дастрас намудани кӯчати гули ин гарм хона дархост қабул карда шудааст. Қайд кардан ба маврид аст, ки айни ҳол дар гармхона 50 000 ниҳоли кӯчати гул шинонда шуда нашъунамои хуб доранд. Дар гармхона 4 нафар коргар бо тавсияи мутахассисони соҳа кору фаъолияти пурсамар намуда истодаанд. Ният дорем, ки дар фасли баҳор муассисаҳои қаламрави шаҳру ноҳияи вилоятро саҳни биноҳоро бо гулҳои ороишӣ зебо зинат медиҳанд таъмин намоем. Бояд гуфт, ки ҳудуди боғи ботаникии Помир, ки дар он гармхонаи мазкур бунёд карда шудааст, дар баландии зиёда аз 2000 метр аз сатҳи баҳр қарор дорад. Дар ин ҷо табиатан замин сиёҳхок ва ҳосилхез аст, вале барои бунёди ин гармхона ҳамзамон ду намуди хок, ки бо иловагиҳои гуногун омехта шудааст, истифода бурда мешавад. Дар Институти биологии Помир махсус маркази ташхиси хок таи чанд сол аст, ки фаъолият дорад ва хоки гармхонаи навтаъсисро низ ташхис намуда, баҳри ғизонокии он ва нашъу нумӯи кӯчати гулҳо аз ҷониби мутахассисони марказ тавсияҳо дода шуданд. Айни замон дар гармхона 1500 кӯчати гули садбарг шинонда шуда, инчунин 8 намуди гулҳои муқаррарӣ низ дар нашъу нумӯ мебошанд. Гулкорон иброз намуданд, ки дар ҳудуди боғи ботаникии Помир бунёди чунин гармхона ба ҳадаф басо мувофиқ ва манфиатбахш мебошад, зеро барои таъмин намудани дараҷаи даркории гармӣ ва истифода аз оби фаровон ва дигар нозукиҳои кор дар ин ҷо шароитҳои даркорӣ таъмин мебошанд. Бояд гуфт, ки тибқи иқлим ва боду ҳавои маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хоруғ, мавсими гулшинонӣ аз охирҳои моҳи март ва аввалҳои моҳи апрел оғоз меёбад. То шурӯъ гардидани ин мавсим гармхона зиёда аз 50 000 кӯчати гулро барои зебову хорамгардонии шаҳр омода хоҳад кард. Масъалаи норасонии муассисаҳои томактабӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз проблемаҳои муҳиму ҳалталаб дониста шуда, рафъи оҷилии он аз вазифаҳои асосии масъулони Вазорати маориф ва роҳбарияти ҳокимияти давлатӣ дар минтақаҳо мебошад. Аз ин хотир ҳамаи сохторҳои дахлдори давлатӣ вазифадор гардиданд, ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти мамлакат дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо кӯдакистону марказҳои инкишофи кӯдакро фаъол созанд. Гузориш аз ноҳияи Тоҷикобод. Дар ноҳияи Тоҷикобод ҳамагӣ як адад муассисаи томактабӣ кӯдакистони парасту бо фарогири 115 нафар кӯдакон фаъолият дорад. Аксари кормандони онро занону бонувон ташкил менамояд, ки ҳамарӯза ба парасторӣ ва тарбияи кӯдакон дар ин муассиса машғул ҳастанд. Кӯдакистони мазкур дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дар бинои мазкур барои таълиму тарбия ва фароғати кӯдакон майдончаҳои бозӣ, синфхонаҳои таълимӣ, машғулиятҳо ва ошхона ва дигар шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Дар кӯдакистони парастуи ноҳияи Тоҷикобод айни замон бошад 115 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. Дар кӯдакистони парастуи ноҳияи Тоҷикобод ба шаш гурӯҳ тақсим шудаанд кӯдакон, ки дар ҳар як гурӯҳ муаллимон аз рӯи ихтисос ба кӯдакон дарс медиҳанд. Дар кӯдакистони мо вобаста ба амалишавии нишондодҳои паём омӯхтани забони англисӣ ва русӣ низ ба роҳ монда шудааст, ки дар гурӯҳҳои мо бошад муаллимони ботаҷриба аз рӯи ихтисос ба кӯдакон дарс медиҳанд. Ҳарчанд муассисаи томактабии мазкур фаъолияти мунтазам дошта бошад ҳам, вале талаботи рӯҳафзони аҳолии ноҳияро пурра қонеъ гардонида наметавонад. Тибқи нақшачорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҳамбастагӣ бо шарикони рушд ва соҳибкорони маҳаллӣ сохтани ду муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар ҷамоатҳо дар назар дошта шудааст. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии Навид, ки мустақиман манзури шумо гардонидем. Тансиҳатию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. Хайр, то дидори оянда.